ассалому алайкум дӯстони азиз, созен нағзен саломатиё хубай. Боз ҳам бозори Корбон омадагем. Халифа шоп борои новинка овардиан. духтаро бад медонен тӯҳфа доранд. ҳозир дар рафти навор ҳамаша пурра карда бо шумода мефаҳмонем. Бозори Корбон тарафи пажарка сеюм дарвоза дасти чап мешавад. ряди магазинҳои шишагӣ мана марамат нигоҳ кунед. 109 108 магазина ряди магазинҳои шишагӣ бинен. иҷада ҳам оптови гирен беҳтаринай, ҳам донада. нархошон беҳад мувофиқай, арзонай. тамошобино ҳатман биёен, баъд интихобшон хеле зиёдай. чӣ интихоби шарфу румол чизе ки мегирен. хулас ина марамат бо новинка омадай. диден духиву дигар чизои Дубай. ҳамаи ҳамин шарфое ки мебинен ҳамаш бренди хучонай Халифа коллекшена. марамат ира бинен чихо интихоб зиёдай. тамошобино чӣ румол мегирен, чӣ шарф мегирен, беҳтарин нархҳо кати метавонен аз ин нуқтаи савдо харидорӣ кунен. касоне ки имконияти омадан надоранд, рақамашон ҳаст дар рӯи экран, муроҷиат кунен, доставкатон мекунанд. алейкум апаҷоно чаҷоно мардуми инстаграм, хушхабари имрӯзаи мо фақат баҳри касоне ки аймо яклухт яъне опт мехаранд. марамат бинен дар магазини Халифа шоп Дубай, борои Дубай качествои беҳтарин дизайнои амбре, дождик, накам ай бисхели ранг омадагие ки мо нархомона фақат барои аптавико 85 сомон кардагем. ногуфта намонем ки и боро дар Дубай худаш $8 мефурӯшанд. мо дар Тоҷикистон 85 сомони алакай уже фурӯхтестем ки накам ай бисаи ранг дорем. чӣ дизайни деси ҳам магазинда ҳама боро мо 85 сом фақат барои аптавико. марамат 85 сом. ина марамат нигоҳ кунен. тоза дубайский трикотаж дождик ай ҳама трендови дизайное ки ҳозир ҳамира дани время 150 сомони фурӯхтесанд. 85 сом оптом ранг намезана, патушка намезана. 25 хел ранг в наличии дорем. успед кунен шитобед. марамат номрои ватсапа мемонем, алоқа буроин. интихоба бинен чӣ хел зиёдай. касе ки барои оптови мегирен 85 сомон кадомеша мегирен. шарфои фасони 150 сомона, оптовиш 85 сомон. донада боша 150 сомона я 150 сом. агар 3 та дона гирода фақат дахл дора. касе ки 3 дона бо нархи 150 сомон харидорӣ мекунанд, як таи дига тӯҳфа дора. ин фақат барои донахароe, барои аптавиконе. тамошобинони азиз, дидена занҳои азиз, агар омаден 4 та шарфи фасон интихоб карден, мисол барои хитон 150 сомонӣ ҳар якташа, шумо да боз як шарфи фасони дигар тӯҳфа мешавад. тӯҳфа мешавад. дилхоҳ дизайни хостагитона чорумуш тӯҳфа барои шумо. фурсат айдаст натиҳем. марҳамат шитобе успед карен гирен. бозори Корбон тарафи пажарка дастсафка дохили шаҳр, берун аз шаҳр любой ҷо дастсафка дорем. тарафи пажарка сеюм дарвоза дасти чап 108 109 магазин ряди магазинҳои шишагӣ Халифа шоп. ҳатман биёен аз ҷама чандин бошид навор дорум. тамошобино аллакай медонанд ки чӣ қадар интихоби хуб дора иҷа. баъд нархошон беҳад нархҳои дастрасай. ҳатман омада бохтон бори дигар аз ин хабардор шавем. ва духтаро нигоҳ кунен 150 сомона шарфу румоло дар Халифа шоп. ина якдонагӣ мондай 70 сомон кардагиан. марамат ина кадомеша мегирен. инами ду стиляш ҳамаш 70 сомонӣ шидагиан. ҳам қахшруван ки ира биненухи интихоб хеле зиёдай. барои савдо мегирен, барои хитон мегирен. духтарако ина румолои хушрӯ ҳамаш моли Дубай. хитон медонен ки Халифа шоп борош ҳамаш брендови моли Дубай. ина румолои фасон новинкои хушрӯи комбахтора диден. ҳамаи ҳамино 70 сомон кадомеша мегирен. аксияи калонтарин рафта истодай. ҳатман биёен духтарако ира бинен 70 сомоне. бозори Корбон тарафи пажарка сеюм дарвоза дасти чап 108 109 магазин ряди магазинҳои шишагӣ мешава. мана Халифа коллекшн. касоне ки имконияти омадан надоранд, марамат муроҷиат кунен, доставка низ ҳаст. духтаракои хушрӯ чӣ хеле ки медонен Халифа шоп на танҳо шарф, балки куртаву дигар чизои Дубай доранд. ҳамаш моли Дубайай бренди хучон. инчунин нигоҳ кунен ҳама намуди дизадаранту муску духиву ҳама чи овардагиан. марамат биёен айпеш бинен. дасти аввалай бори хучонай. тамошобино нархошон арзонай. ина духиёи дубайски, дизадарантҳои дубайски оригиналаш гирифтанӣ бошен. ҳозир паделка бисёр шудай аҳамиятен. ҳатман инами Халифа шоп биёен.
чӣ намуд духӣ ёки дизадаран ёки муску дигару дигар чи дар кора ина лосьёнои фасон доранд ҳатман биёен. Бозори Корвон тарафи Пажарка 3 дарвоза дасти чап 108-му 109 магазин ряди магазинҳои шишагӣ бинен чӣ хел интихоб зиёдай ҳама намудуш ҳастай диден аз як муск ҳазор намуд чае ина бинен аҷоибот хушрӯ интихоби васе касоне бо омада наметонанд нависен доставкатон мекунанд ина барои тӯҳфа бинен варианту чӣ хел зиёдай мардонаш ҳам ҳастай фақат занона фақат занонаш ҳаст хулас нависен